абубакр муҳаммад ибни закариёи розӣ. закариёи розӣ бузургтарин олим, мутафаккир ва табиби таърихи башарият буда, дар шаҳри Рай, ки яке аз шаҳрҳои кӯҳани минтақаи Хуросони бузург аст, ба дунё омадааст. ӯ фарзанди фарзона ва баруманди миллати тоҷик мебошад. закариёи розӣ намояндаи насли олимонест, ки илмро аз қолаби тақлид берун оварда ба сатҳи таҷриба, таҳлил ва мушоҳидаи илмӣ расонд. закариёи розӣ бархилофи бархе аз донишмандони замонаш ақидаҳои қадимиро бесанҷиш қабул намекард. ӯ таҷрибаи амалиро асоси ҳақиқат медонист ва ҳамин равиш ӯро ба яке аз пешсафони методи илм табдил дод. дар соҳаи тиб розӣ ба инсон ҳамчун як низоми мураккаби зинда менигарист ва кӯшиш мекард на танҳо нишонаҳои он, балки сабаби аслии бемориро муайян намояд. яке аз дастовардҳои муҳими ӯ таснифи илмии бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла фарқ гузоштан миёни сурхча ва обила мебошад, ки барои рушди тиб қадами инқилобӣ буд. ӯ инчунин ба масъалаи ахлоқи табиб таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда, табибро масъули саломатии ҷисмонӣ ва равонии бемор медонист. китоби ӯ дар ин мавзӯъ имрӯз ҳам арзиши ахлоқию касбӣ дорад. закариёи розӣ муаллифи зиёда аз 200 асари илмӣ дар тиб, химия, фалсафа ва мантиқ аст. асари машҳури ӯ алҳовӣ яке аз аввалин энциклопедияҳои мукаммали тиббӣ буда, садсолаҳо ҳамчун сарчашмаи асосӣ истифода мешуд. асарҳои ӯ аз асри 17 ба забонҳои лотинӣ тарҷума шуда, дар донишгоҳҳои Аврупо тадрис мегардиданд ва ба рушди тибби ғарб таъсири амиқ расониданд. имрӯз закариёи розӣ на танҳо ҳамчун табиби бузург, балки рамзи тафаккури илмӣ, ҷасорати фикрӣ ва озодандешӣ шинохта мешавад. мероси ӯ исбот мекунад, ки тоҷикон аз ибтидои таърих дар пешрафти илм ва тамаддуни ҷаҳонӣ нақши калидӣ доштаанд.